Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, ин бегоҳ ду турнири ACA 133 ва турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. Дар турнири ACA 133 варзигари тоҷик Мамур Ҳамдамов дар қафас бо варзигари қирғиз Тилек Машрабов вомехӯрад. Дар муҳорибаи асосии турнири UFC Fight Night боша ду ҷангвари топи вазни 61 кг Роб Фон ва Жозе Альдо муҳориба мегзаронанд. дар ин навор мо ба шумо муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро нишон медиҳем ва ҳамчунин ба шумо маълумот медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд ин турнирҳоро шумо тамошо карда метавонед. лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. оғоз мекунем аз турнири UFC ки муҳорибаи асосии турнир муҳорибаи рейтингӣ дар вазни 61 кг байни чемпиони пешинаи UFC Жозе Альдо ва топови ҷангвари UFC дар вазни 61 кг Роб Фон баргузор мегардад. дуюм муҳорибаи асосии турнир боша муҳориба дар вазни сабук байни ду ҷангвари дурахшон, ду ҷангвари нокаутёр Бред Ридел ва Рафаэл Физиев мешавад. турнири UFC Fight Night имшаб, яъне шаби 4 ба 5 декабр аз соати 3:00 ба вақти Москва ва 5:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 6:00 ба вақти Москва ва 8:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад. турнири ACA 133 ин бегоҳ аз соати 18:30 ба вақти Москва ва 20:30 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаҳои асосии турнир боша аз соати 20:45 ба вақти Москва ва 22:45 ба вақти душанбе оғоз мегардад. муҳорибаи варзигари тоҷик Мамур Ҳамдамов бо рекорди 10-2 ва варзигари қирғиз Тилек Машрабов бо рекорди 10-5 дар вазни 77 кг баргузор мегардад. ва дӯстон, бояд қайд кард ки ин муҳориба яке аз муҳорибаҳои беҳтарин хоҳад шуд. Мамур ҷангвари дурахшон аст. ӯ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хуб ҷанг карда метавонад ва доимо то охир меҷангад. Тилек боша ҷангвари финишер аст. ӯ 100% ғалабаҳои худро фавран ба даст овардааст. Тилек Машрабов 10 ғалаба дорад ва ҳамаи ғалабаҳояшро фавран ба даст овардааст. 5 ғалаба бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ ва 5 ғалабаи дигар бо тариқи сабмишн. ва дӯстон, аз ин ҷо гуфта мешавад ки ӯ низ ҳам дар стойка ва ҳам дар замин хеле ҷангвари сахт аст. Мамур Ҳамдамов боша аз 10 ғалабаи худ 3-таашро бо тариқи нокаут ва нокаути техникӣ, 2 ғалабаашро бо тариқи сабмишн ва 5 ғалабаи дигарашро бо қарори доваро ба даст овардааст. барои ҳамин дӯстон, ин муҳориба ваъда медиҳад ки муҳорибаи хеле дурахшон шавад. ссилкаи пахши мустақими ҳам турнири ACA 133 ва ҳам турнири UFC Fight Night-ро дар телеграм канали Паҳлавон пайдо карда метавонед. ссилкаи телеграм дар описани видео. дар канал обуна шавед то боздид хонободу сарбаланд бошед.